Ина бародаро, трактор айми акаман, ина шогирдош. Чандум сол, ака? 2018, МТЗ 80 бародаро. Соли баромадаш 2018 ҳам сола, се салаҳай. Қатиш ягон чиз дора, ака, худиш тоқай? Худиш тоқай. Сайсайниш нави созай, бародаро, ина ҳамаи ҷош. Балоношам наван. Ина мотор. Ин нархша чанд гуфта, яка? Нархша 240 000 сомониш мега, бо савдо мешава. Рақамҳои телефоншон 93 332 31 37, бародаро. 93 331 31 31 занг занед, бо савдо мешава. Трактор состояниш созай. ایشانه ایشانه. Ина бародаро, трактори эронӣ, чандум сол, ака? 2007 сола. МТЗ да бақвата, соҳибаш мега, МТЗ да бақвата. Ин расходиш кела, ака? Дар як гектар, ина бародаро, 20 литр соляркай. 2017 гуфтӣ? 2007 соли баромадаш, 2007 солай. Кордини мотор. Балонош қатъи мефурӯхта мешава? Инам ё қати, бародаро, ба ин плугнак ҳама мефурӯша. Комбайншон қати ина, комбайни гандум дравакшан, бародаро, қатишай, гандум хрунак. Ин худаш тоқа чандай комбайн? 8000 сомонӣ. Худаш тоқа комбайн 8000 сомоние, бародаро, гандум хрунак. Инаи трактор. Состояниш соз. Так кор фармидага, 2007 сола ина. Нархша чанд меге? Нарх 70 000. Трактора 70 000 сомонӣ мега, гандум хрунакша 8000 сомонӣ. Я 70 000 бо савдо мешава? 70 000 сомонӣ бо савдо мешава, бародаро. Номраи телефону чандан ам пуштан? 907 87 95 87. Ина бародаро, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. Ина МТЗ 80, бародаро, Беларусия, соли баромадаш 2000 чанд гуфти, ака? Соли баромадаш 2011 сола, сесалаҳай, трактор нави сол, состояниш. Ина бародаро, ба ҳамин чизош фурӯхта мешавад. Ин ҳамаи қатъи ин пахта кориданакаи. Ина номерои телефонаш, бародаро, соли баромад 2011 сола. Ина ҳарсиш номерои телефони ҳами соҳиби тракторанд. Чанд гуфте нархша, ака? 145 ба мефурӯхта, 145 000 сомониш мега. Шояд бо савдо шава. Хай, занг занед, бо савдоран мешава. О, ин аз соҳиби номрои соҳиби ҳами трактор, бародаро, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. И ба ҳама ҳами чизош мефурӯшаша, ҳама ҳами чизош хатия, бародаро. Хай, занг занед, бештар маълумотро худтон дастрас кунед. Тракторои нави соз ина ишия. Hyundai Starex 2004 сола. 2004 сол, ака, дар рӯи пеш электропакет дорад. 2004 сол, сӯзишвории дизелай, пробег 423 ҳазора, бахшна, 422 ҳазор пробегаш. Кондиционер дора, кор мекунад кондиционер, вале ҳам ҷабе сентаҳо. Нархира ба чанд мекунед? Шумо мегӯнеш баъд чандташ савдош мекунед? Ҷой мешидагиш 20 та. Дигаре савдо намешавад. Ҷой мешидагиш як гап занем ай таҳти дил. Ам муомилаш ай таҳти дил бигӯен ака. 18 та. Ина бародаро. Ина даже 18 та мега бо муомила дошта. 20 та гу бо ина 18 та бо 18 та бо муомила дошта бародаро. На кадомеда ки маъқул боша марҳамат ба номератон чанда? 901 201 46 07. Ягон харидор конкретный боша марҳамат занг занед. Хела савдош кардем. Хонда Старекс 2001 сол, моторш се куба. 2000? Бахшиш 2000. Ҳари дари пешош электропакет. 2000 сол. Кондиционер надора? Кондиционер дора 100%. Кор мекунад? Ба моторша се куба мега, сӯзишвориш газа. Ягон нарушение надора? Ягон нарушение надора, ҳама 100%. Нарша чанд мекунед? Ҳуҷҷатҳош солона? Ҳуҷҷатҳои солона. Ҳамин сита бо ягон ча мезаред дастро. Ҷои мегзаштагӣ сум чанд қаша мегзаред? 28 та мешавад. Номеро телефонтон агар 911 09 8045. 911 09 8045. Ака Кия боркаш 2006 сол, сӯзишвориш дизела, бонгоси. Моторашон чанда ёрака? 2.4 турбо. То чанд тона бора мебардора ака? 2.5 тона. Расходи дизел чӣ хела? 14 электропакет. 270,000 пробег. Нарша чанд кардем? Ҷои мешидаш 80. Ҷои мешидаги 80 та. Номро телефонтона гап зан ака. 885 01 17 17. Ина бародаро ҷои мешидагиш 80 та марҳамат занг занед. Донфик самосвал. Ина бародаро чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардагӣ буден самосвал ба наворги ба наворги гуфта. Ина марҳамат дар шумо якта ина самосвал. Хай камаз не, подоби ҳамон камаз худаш компания Донфик 25 тонн мега бафтем. Вале хай бор мепурсемаш 25 тонн мега бора мебардора. Хай балонш хай камта проблем нишаги, лекин дигар балонш ҳама дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. То чанд тонна бора мебардора гуфти ака? То 25 тонн бора метавонад ки бардорем. Нарша чанд кардем? Ҷои савдош чанда? 70-та? 80 ҳазор бародаро. Ҷои пулгириша 70 та кадеса. Номери телефонтона гап зан ака. 933 80 60 90. Мегафонам дорӣ? 901 55 80 77. Не аз зири дигар бародаро. Самосвал, як самосвал дигар. Соли барориш 91. Барои барои хуб хабар дорам. То чанд тона бора мебардор ака? Барои чапа кардан 10 тона ё? Агар мегӯяд чапа ки накунед, мақсад куза навардоред, 12 тона метавонад ки вардорад. Агар ки мақсад чапа карданӣ бошад, то 10 тона мевардоред. Газа ин тағо? Сӯзишвориш газ буда. Мега маҳкам мешида. Нарша чанд мекунед раба? Ҷои мешидагиш 50 та? Номери телефонтон гап зан тава. 93 815 05 38. Кангени боркаш. 2007 сол. Моторш 1.1. Сӯзишвории гази холӣ. То чанд қа бора бориш мекунед ака? Як тона ака, раҳи роста гарантия хатем. Як тона? Нарша чанд кардем ба? Нарша 20 мегем бо муомила. Ҷои муомилаш чанда? 18 та. Ай бо савдо мешавад ё ки не? Ҷои муомилаша 18 та ка бародаро. Ай марҳамат занг занед. Номери телефонтон гап мезан ака? Дар номерои 919 37 79 91 занг занед. Моторол 2018 сол, охириш 2019. Мотори нав, задагӣ мотори нав. Задагӣ не, мотори нав. Бензин аз сӯзишвориш. Балонош хубанд. Кузову бор мекардагиш. Документҳо чанд вақт дорам ака? 6 моҳи дига. Нарша ба чанд кардагем? 19 та. Бо савдо. Ҷои савдош чанда? 18 та. Номери телефонтон гап мезанед ака? 919 37 37 38. Моторол набояд таида 2019 сол. Сӯзишвориш бензинай. Расходи бензин чӣ хел ака? 4 литр. Чанд қа вазн мебардора? Якта? Расходаш 4 литр дар 100 километр ва 1 тон бора метавонед ки дар ҳамин моторол бор кунед. Ҳуҷҷатҳо чанд қа вақт доранд? Ҳуҷҷатошам я нав 3 моҳ пеш мешавад ки кадагиян. Нарша чанд кадагиян? Ҷои мешидагӣ чанда? 16 та калон занг наметавонам. 16 та да кадом занг? 16 та надодам. 16 та? Номери телефонтона гап занед. 981 81 60 70. Ина дӯстони азиз, бояд моторо дига сӯзишвориш бензин 2016 гуфтӣ? Сол барои 2015. Расходи бензинш чӣ хел ака? Чанд тонна бора мебардора? 1 тонну 300 ёки 1 тонну 500 килограмма метавонед ки дар моторо бор кунед. Дар 100 километр 4 литр мехӯрад. Ҳуҷҷатҳо чанд қайга вақт доранд? Тамом шудага? Ҳуҷҷатҳо тамом шудага? Нарша чанд кардагем ба? Ҷои савдош чанда? Даҳани харидор да ё савдош? Меша 6 та ё 7 та? На. Номро телефонтона гап зан ака. 905 14 08 09.